ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони бениҳоят муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали мо бардорои ғариббада, шахсоне ки дар канали мо нав омадед, меҳмонони гиромӣ, як мартаба дигар хушомадед мегӯм шуморо. нури дида тоҷи сар. дӯстон, дар навори имрӯза навори автомобилҳо аст. чӣ хеле ки дар комент нависонед, ака ягон тракторам боша мақсад бамон дар кор монай. BMW аст бардори азиз, Daewoo Nexi аст, ваз 2115 аст. хулас гап мошинҳое ки ба таби дили шумо мешавад насиб боша арзонтар, яъне мошинҳои хуб дар навори имрӯза. бардори азиз, барои реклама кардани мошини худ ё ин ки хона бошад, ягон амод молу маҳсулот, техникаҳо, квартираҳо бошад, агар бе ягон мамоният метавонед ки дар рақамҳои рӯйнавар буда муроҷиат кунед. дӯстон, Авто ТВ дар хизмати шумо аст. тамошо кунед навори имрӯзара. эълони аввал мегзарем дӯстон. эълони якум, Opel Astra F айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат бинед ки қарор дорад дӯстон равона кардан. ман ба шумо пешкаш кардам. солош 1997 аст. танҳо бензин, яъне ки бензини холӣ, мотори 1.6 инжектор. фаромӯш накунед, мотори 1.6 инжектор аст. коробка бошад дӯстон, коробкаш механика. нарх гуфтан 36 000 сомонӣ. расходша мегам, ман худам мекунам. алиш ҳам мешава, утилизатсия дорад, документаш то моҳи феврал ҳаст бардор азиз. ба хундай солаш 2005 ё ин ки 6 бошад. агар рақамҳои русия камондагӣ аст, хоҳишмандам бинед. +7 920 672 1114 WhatsApp ва ҳам дасти русия к. ана 36 000 сомонӣ нарх иваз ба хундай соли 2005 ё ки 6 болои боз маблағ метавон ҷош боша. эълони дигим мегзарем дӯстон. шахсоне ки дар замин, яъне ки ҷуфт мекунӣ исӯза трактор вообще шумо агар дар кор бошад, трактор T28 дӯстон, айни ҳол дар Балх аст. дар ноҳияи Балх ана солош 95 аст дӯстон. 30 000 сомонӣ, 30 000 доллар не, 30 000 доллар бошад бениҳоят қимат мешавад. 30 000 сомонӣ. рақамҳои русӣ +7 953 164 69 22 бардоро занг бизанед. трактори чорчархай, сечарха нест. номер телефон, имо, WhatsApp дастиамаш ҳамҷо ҳаста бардор азиз. ҳуҷҷат ҳам дорад, ҳолаташ 100%, муомила аз наздик боз қатъия камон. сеюмин эълон мегзарем. любителои Daewoo Nexi агар ҳамиҷа бошен, ака бибинем бардор азиз. чӣ хел танаи мошина, автомобил хеле меё ки нақ хурдагӣ нест, 1 грамм, яъне ки шата хурдагӣ нест дай мошин. дар душанбе аст айни ҳол 15 000 сомонӣ. нарх наво гуфта истодан, айни ҳол боз муомила дорад. бензин ва газ, мотори 1.6 оддӣ, коробка бошад механика, ҳолат бениҳоят нағз. рақамҳои 029 04 22 11 дӯстон, метавонед ки айни ҳол занг занед. рангаш мокри асфалт меган. дар кузуфи седан аст. ҳолати техникиш бениҳоят хуб. мотору коробка 100%, хадавои 100%, баллонҳо 100%, утилизатсия дорад. баъд аз харидорӣ кардани ин автомобил якта ҳуҷҷат мекунед, тамом. моторша бинед дӯстон, ягон камбудӣ боша агар дар комментария нависед. чорумин эълон мегзарем дӯстони азиз. подписчикони муҳтарам, аз шумо хоҳишмандам лайк монданро фаромӯш накунед. ҳатман дар мо обуна шавед дӯстон, аз шумо ягон чиз намеравад. Opel Vectra A, любителои Vectra, салона бинед, тозагии мошина бинед. автомобил бениҳоят зебо аст. дар шаҳри душанбе аст. айни ҳол балнош сиёҳ кардага, аз моҳика навромадаге, мошинча нав банякаге. 23 000 сомонӣ нарх. бензини газаи мотори 1.8 0 фарқ дорад. механика коробкаш. рақамҳои 981 49 49 охираш бошад 29 дӯстони азиз. WhatsApp дорад, утилизатсия дорад, документаш 5 моҳи дигар ҳаст. рулаш гидравлик кардаге бардор азиз. центр замок, мотори 1.8, коробка соз, ягон ҷош пусидагӣ надорад, нақ хурдагӣ нест. салонош бениҳоят тоза, автомобил дар ҳолати нағз. панҷумин эълон мегзарем бардор азиз ва подписчикони муҳтарам. ваз 2115 бинед ки айни ҳол дар шаҳри душанбе аст. любителои 015, любителои ваз агар ҳаминҷа бошен, хоҳишмандам дар комментария фикри ақидатонро ягон смайлик ҳатто ки равон кунед. 2003 аст. мошин аз соҳиб вобаста аст бардор азиз. агар тоза нигоҳ кардӣ, тоза меистад.
бензини газ 16500 сомонӣ нарх 2003 солае. мотори 1.6 инжектори коробка механика. Утилизатсия дорад. Документ то охири сола ҳаст. ина марҳамат дига бардуро читон мефура. Коробка механика. Ду рақам гузоштагам марҳамат бардуро занг бизанед. эълони шашум мегзарем. ана BMW любителои BMW агар ҳаминҷа бошен тамошо кунед. нархҳое ки имрӯз бардуро ма ба шумо пешниҳод кардам аз 16500 то 60000 сомона ҳаста. яъне BMW 5 Series солаш 97 дар Панҷакент аст. айни ҳол бениҳоят автомобили зебо. 30000 сомонӣ нарх боз муомила. бензини газ мотор 2.8. я заводид мекунӣ бардур азиз, я 500 сомон мепарад автомат. яъне ки мотор қариб ки 3 бисёртар аз худ мешавад. барои такси задан пакриват намекунад бардуро. ин автомобил мошинча мошини раиси аст, боие. яъне хай ки зуртон бираса марҳамат бардуро бихарен. салоншам тоза бад нест. мотор коробка ҳолат состояниш бениҳоят нағз. фақат мешинем ҳай мекунӣ 3000 сомон мети бардорҷон тамом. ҳолати хуби техникида қарор дорад автомобил. ҳафтумин эълон мегзарем. BMW 5 Series аниқтараш документални имяш BMW 5 Series E39 меган. ира 98 солае. айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад. 46000 сомонӣ нарх. салон бениҳоят зебо, тоза, озода мефурад ки мошин тозада бишинива ҳайкини бардорҷон. бензини газ аст. мотори 2.5. коробка бошад механика. автомат мебад бениҳоят нағз мешид. хуб ака ози илоҷ дора ки автомобилҳои механикара шумо ба автоматика табдил диҳен. ин корора бисёртар устоҳои чирадаст ва тиллодасти ҳамин мошинҳо мекунанд. хуб рақамҳои 929 57 50 05 дӯстон марҳамат занг бизанед. ранги сиёҳ, як тонировка тамом. мотор коробка гарантия хатӣ мегӯяд. ҳолат техникиш 100%. хуб боз аз наздик муомила мекунам. яъне эълони ҳаштум мегзарем дӯстони азиз. BMW 3 Series E46 документални имя бардуро. солаш 98. айни ҳол дар шаҳри душанбе аст. 45000 сомонӣ нархи автомобил. танҳо бензин. мотори 1.8. анаи мошинча камтарак ака мардоҷону состаракай. механика коробка рақамҳои 933 25 25 09. марҳамат ки бардор азиз занг зада муроҷиат кунед агар ки зуртон бираса 98 сол аст. ҳолати хуби техникӣ бардуро дар кузови седан аст. бовар ки мошинчаро мегири якта тонировка ва дига ягон чиз не. рақамҳои 24 44 ака кубо пирсем бардуро яки ба номерош бита бохс хубтар. мотор 100%, коробка 100%, кондитсионер ях. дига ҳайкадан мондааст халос. наҳамин эълон мегзарем дӯстон. подписчикои муҳтарам. BMW 3 Series E46 2002 аст. сафедай дар шави чотка мебинем бардор аз дуриам. дар душанбе айни ҳол қарор дорад. мотори 1.8 аст. танҳо бензин некин. газ надорад. 1.8 коробка бошад автоматика. коробка автоматика бардор азиз. рақамҳои 883 40 20 00 марҳамат занг бизанед бардор азиз. задни период ҳамаш хуб. турбина аст бардоро. рангаш сафед. дар кузови седан аст. ҳолат хуб. мотор ходовои коробка кондитсионер фақат якта магнит задни дар кораи тамом дар кондитсионерш. баллонҳо 80%. автомобил бениҳоят ҳолати хуб. даҳум эълон мегзарем бардор азиз. 40000 сомонӣ то кулма. Hyundai Elantra солаш 2015 дар том ака чиқар мумкин бардор азиз. соҳибаш айни ҳол дар мурғоб аст. рақамҳои пилсн 190 107 охириш 337. марҳамат занг бизанед бардоро. ва подписчикои муҳтарам, ин мошин айни ҳол дар хитоя аст. бензини холӣ. ана нархаш 40000 то омадани кулма боз суҳбат мекунен шербачо. ичиза боз ба назар бигирен. мотори 1.6 танҳо бензин. салон дар роша бинем хошумо бардоро.
тозагии хушруги мошин ма рости гап надорам. Даставкаш 10-25 то 15-25 рӯза яъне ки мерасад. Усша бо шербачӯхтон чутка занг зада муроҷиата муомилаи хуб кунед. 11 эълон мон хундаи саната солаш 2015 не бардоро и дар Хитой нест, и дар Душанбе. 2015 сол мотор 2.4 бензин коробка автомат дар Душанбе аст, дар Хитой нест. 60,000 сомонӣ нархи автомобил. Рақамҳои +992 911 14 00 14 ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка. 102,000 пробег дорад. Мошин нав омагаи ростига мега. Нарӯшкаш ҳам камтарак кор дорад. Срочно маблағ дар кор, аз ҳамин сабаб савдош мекунам мега. Эълони 12 ҳамин ки хоҳишмандам якта лайкора бизанед. Бардоро аз шумо ягон чиз намекунам. Хоҳишманд ҳастем ака. Обуна шавед дар канал, подписатсия кунед. Зуд савдо кардани хона бошад ё ки мошин, автомобил чизе боша набоша, бардор азиз, барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. подписчикои муҳтарам, ман ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо ман будед. Наворро тамошо кардан бениҳоят миннатдор ҳастам. То наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. Сарбаланд хона обод бошед дӯстон.